салом дӯстдорони футбол. бозори трансфери футболбозон хеле гарм аст ва дар ин шабрӯз бисёртар дастаҳои серия А фаъоланд. жозе Маурино дар дастаи нави худ Рома аввалин трансферашро анҷом дод ки ин ҳамватани ӯ дарвозабони Вулверхэмптон Руи Патрисио мебошад. Милан ҳайати худро бо ҳамлагар пурқувват кард. Оливер Жиру акнун бо Златан баҳс мекунад ки кадомашон голи зебутар мезананд. ду ҳамлагари солхӯрда ба дастаи овозадори Милан то кадом андоза кӯмак мекарда бошанд. дастаҳои дигар ҳам дар масъалаи трансфер кор карда истоданд ва имрӯз мо дар видеои худ шояд дар бораи дастаи дӯстдоштаи шумо низ гап занем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед ин канали нав аст ва ба дастгирии шумо хело ниёз дорад. хуб мешуд агар шумо видеои моро бо лайк, комментария ва обуна шудан дар канал дастгирӣ мекардед. ҳазор раҳмат. акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Тоттенхэм дар талоши қавӣ гардониндани ҳаяташ аст. Сармураббии нави дастаи шаҳри Лондон Нуно Эшпириту Санту мехоҳад пурзур кардани ҳаятро аз хатти дифоъ оғоз кунад. яке аз номзадони асосӣ барои омадан ба сафи Тоттенхэм дифоъгари Севилия Жуэл Кунде ба ҳисоб меравад. ин дифоъгари фаронсавӣ яке аз ҳимоятгарони ояндадор ва умедбахш гуфта мешавад. чун ҳамеша ин ҷо аммо аст. гап сари он меравад ки на танҳо Тоттенхэм ӯро мехоҳад. талабот ба чунин дифоъгарони ҷавон дар бозор монанди талабот ба орду сабзӣ дар Тоҷикистон зиёд аст. худатон қазоват кунед. Севилия дар мавсими нав иштирокчии Лигаи Чемпионов хоҳад буд. Тоттенхэм беҳтарин мусобиқаи бошгоҳиро дар шаби хобаш мебинад. акнун худро ба ҷои Жуэл Кунде монда ду дастаро муқоиса кунед. проекти Лапитеги ки аллакай ҳосили хуб дод ё лоиҳаи номаълуми ноаёни Санту. кори ӯро дар Вулс ҳар хел метавон баҳо дод, аммо Тоттенхэм дастаи дигар аст. ин ҷо интизориҳо бештаранд ва хостаҳо баландтар. ба дастаи топ табдил ёфтани Тоттенхэм чанд сол пеш оғоз ёфт. то қаҳрамонӣ дар Премер-лигаи Англия қадам монда буд. ба финали Лигаи Чемпионов баромадан, аммо охирин ҷоизаи расмиро Тоттенхэм 13 сол пеш гирифтааст. Севилия зид нест ки Кундеро дар мағозаи трансферҳояш гузорад ва аллакай нархи ӯро ҳам муайян намудааст. ин нарх на кам аз 60 миллион евро аст. Тоттенхэм аз чунин нарху навод дар ҳарос нест. дастаи шаҳри Лондон аллакай бо Севилия атрофи гузариши дифоъгари 22-сола гуфтушунида анҷом дода ба мувофиқаам расидааст. лекин худи футболбоз ба ин трансфер розӣ нашуда пешниҳоди дастаҳои дигарро интизор аст. ӯ ба дастаи гузаштанӣ нест ки дар умраш ҷоиза ба даст оварданаш амри маҳол аст. ӯ метавонад рӯи Серхио Рамосро тай кунад. Рамосам аз Севилия ба Реал рафта лидери ҳақиқӣ ва легендаи мадридиҳо шуд. умуман дастаҳои беҳтар аз Тоттенхэм ба дифоъгар ниёз доранд. ғайр аз Реал Мадрид, Барселона ҳам дар ин мавқеъ душвориҳои сахт дорад. Манчестер Юнайтед то ҳол барои Магвайр ҳамроҳи хуб пайдо накардааст. хулас, барои Кунде интихоби бузург аст. Тоттенхэм барояш ҳамчун яке аз вариантҳои охирин ва захиравӣ буда метавонад, на он дастае ки дифоъгари ояндадор корномаашро он ҷо идома диҳад. Локателли ба Ювентус меравад. чунин хабарҳо рӯзҳои охир дар пойгоҳҳои варзишӣ давр мезанад. чанд дастаи дигар ҳам хостгори Локателли ҳастанд ки дар байни онҳо Боруссия Дортмунд ва Арсенал фаъол мебошанд. гуфта мешавад ки Арсенал аллакай ба нимҳиматгари 23-сола шартномаро пешниҳод кард, аммо Локателли аз он даст кашид. Локателли футболбози дастаи Милан буд, вале мавсими гузашта Сассуоло пурра шартномаи ӯро харид. ӯ чанд маротиба иқрор шуд ки дастаи дӯстдоштаи даврони кӯдакиаш Ювентус буд. аллакай аз ин изҳори муҳаббат ба дастаи шаҳри Турин маълум мешавад ки худи бозингари 23-сола зидди гузариш ба сафи Ювентус нест. қаблан дар ҷараёни Евро 2020 директори генералии Сассуоло ишора кард ки барои харидории Локателли пешниҳодҳо хело зиёданд ва яке аз онҳо дар рафти амалишавист. бо эҳтимоли зиёд гап маҳзари пешниҳоди Арсенал мерафт ки онро футболбоз аллакай рад кард. сармураббии нави кӯҳнаи Ювентус Массимиано Аллегри бо проекти нав ба шаҳри Турин омад. барои Локателли дар нақшаҳои нави Макс мавқеъ ҳаст. ӯ метавонад дар маркази майдон он кореро ки аз Ремзи ва дигарон интизор буданд анҷом диҳад. бозиҳояш дар тими мунтахаби Италия собит карданд ки ӯ метавонад дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. дар мунтахаби Италия дар мавқеъ ӯ бештар Верратти бозӣ мекард, аммо новобаста ба ин Локателли яке аз футболбозони асосӣ буд. рақобати Мессию Роналду мисли набарди некию баъди солҳои тӯлонист ки идома дорад. дар ин рақобат ки нек асту ки бад аз он вобаста аст ки шумо мухлиси кадомаш ҳастед. ин мубориза чунон муҳимияти хоса дорад ки берун аз футбол ҳам ҷараён мегирад. дар майдони футбол гоҳи Роналду Мессиро ва гоҳи баръакс рост ба тахтаи пушт мефиристонданд. дар муборизаҳои берун аз футбол солҳои охир Роналду пешсаф аст. ӯ маблағи бештар кор мекунад, ӯ рекламаи бештар дорад, ӯ дар Инстаграм аз ҳама обуначии бештар дорад ва ӯ ба
шахсони ғайрифутболӣ бештар писанд аст. Ин рабт дорад ба пиаршавии ӯ. Роналдо ба қавли худро фурӯхта метавонад ва ин берун аз оилаи футбол ҳам бозингари Португалиро машҳур гардондааст. Ғалабаи Месси дар Купа Америка барояш шодию нишоти зиёд овард. Месси дар утоқи либосивазкунӣ бо ҷоми Амрико сурат гирифт ва ин аксро Месси дар саҳифаи инстаграмаш гузошт. Ин пости Месси 19 миллион лайк гирифт. дар таърихи инстаграми варзишгарон ягон пост чунин миқдор лайк нагирифт. аз рӯи миқдори лайкҳо дар як пост Месси на танҳо аз Роналдо, балки аз ҳамаи варзишгарони ҳамаи навъҳои варзиш пеш гузашт. дар маҷмӯъ Роналдо нафари якум дар инстаграм мебошад. ӯ аввалин нафаре шуд ки шумораи обуначиёнаш аз 300 миллион ҳам гузаштанд. ҳамчунин Роналдо барои як посташ дар ин сомонаи иҷтимоӣ 1.6 миллион доллар кор мекунад. Месси аз рӯи ин нишондод дар зинаи ҳафтум буда барои як маводаш 1.1 миллион доллар ба даст меорад. Левандовски ба Манчестер Сити мегузарад. Ягон бор ҳамин андеша дар сари шумо чарх задааст? Бале, маълум аст ки Леоро дастҳои зиёд талабгоранд, аммо ками одамон метавонистанд ки ба чунин хулоса биёянд. Қаблан хабарҳо пайдо шуданд ки Левандовски орзуи бозӣ кардан дар Реал Мадридро дорад, аммо Бавария футболбози полшагиро иҷозат нахоҳад дод. Манчестер Сити бошад кӯшиши харидории Кейнро кард. Хабари гузариши эҳтимолии Левандовски ба Сити ҳам дар пасманзари ҳамин маълумото дар бораи Кейн пайдо шуд. Гуфта мешавад ки интихоби якум барои Манчестер Сити маҳз хари Кейн аст ва шаҳриё бо тамоми ҳастӣ кӯшишу талош мекунанд ки ҳамлагари Тоттенхемро ба Манчестер биёранд. баъд аз рафтани Агуэро дар Манчестер Сити аз ҳамлагарони марказӣ танҳо Габи Жезус монд ки ӯро Гвардиола дар нақшҳои дигар бештар истифода мебарад. Хосеп Гвардиола бо Роберт аз наздик шинос мебошад. Гвардиола бо ӯ ҳангоми кор дар Бавария шинос шуда буд. ба ҳам омадани дигарбораи онҳо аз трансфери хари Кейн вобаста хоҳад буд. Левандовски 32 сола дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дорад. маусими гузашта ӯ дар маҷмӯъ 48 гол зад ва бутсии тиллоиро гирифт. гузашта аз ин Левандовски дар баробари Месси ва Жоржино довталаб барои гирифтани туби тиллоӣ ба ҳисоб меравад. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.